дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. русия артиши тоҷикистонро қавӣ мекунад. шаҳр тоза мешавад. душанбе 460 мошини махсуси коммуналӣ харид. дар қаҳвахонаи маъруфи бишкек 12 нафар заҳролуд шуданд. интихоботи президентӣ дар ҷумҳурии ӯзбекистон баргузор шуда эътироф шуд. олимон гуфтанд, одам чанд маротиба метавонад гирифтори коронавирус шавад. ҷумҳурии беларус ба ҷумҳурии тоҷикистон беш аз 40 тонна кӯмаки башардӯстона фиристод. дар ин бора дар шабакаи телевизионии вазорати дифои кишвар хабар дода шуд. дар фурудгоҳи мачулишчи наҷотдиҳандагони беларус аллакай беш аз 40 тонна кӯмаки башардӯстонаро ба ҳавопаймои низомии нақлиёти Ил-78МД бор карданд, омадааст дар иттилоия. маълум аст ки ба ҷумҳурии тоҷикистон генераторҳои барқӣ, хаймаҳо, ғизо ва маҳсулоти тиббӣ оварда мешаванд. ҳавопаймои низомии беларус ба пойгоҳи ҳавоии айнӣ хоҳад расид. дар ин ҷо ӯро намояндагони кумитаи вазъияти фавқулодда пешвоз мегиранд. пас аз он кӯмакҳои башардӯстона ба ниёзмандон фиристода мешаванд. вазорати мудофиаи беларус қайд мекунад ки бор аз номи шӯрои вазирони кишвар бо ҳамоҳангии умумии вазоратҳои ҳолатҳои фавқулодда интиқол дода мешавад. таркиби кӯмаки башардӯстона бо ҷониби тоҷикистон пешакӣ баррасӣ шуд. арзиши он зиёда аз $410 000 аст. бор бо кӯмаки созмонҳои мухталифи беларус ҷамъоварӣ шуд ва захираҳои моддии давлатӣ низ ба ин ташаббус ҷалб карда шуданд. ҳар сол дар пойгоҳи низомии 201 русия дар тоҷикистон тақрибан 1000 нафар мутахассисони хурдсол барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурӣ омода карда мешаванд. дар ин бора дар нишасти матбуотӣ сардори штаби сохтор полковник Евгений Ахрименко ибрози назар кард. ба гуфтаи ӯ дар ҳоли ҳозир беш аз 6000 низомӣ аз омӯзиши касбӣ гузаштаанд. яке аз вазифаҳои воҳид омода кардани мутахассисони хурди артиши тоҷикистон аз рӯи 14 ихтисоси асосӣ мебошад. ҳар сол инструкторони русия то 1000 нафар низомиёни нерӯҳии мусаллаҳи миллиро таълим медиҳанд, таъкид кард Ахрименко. ӯ гуфт ки сарбозон дар курсҳои тайёрии тӯбчӣ, ронандаи танк, мошини ҷангии пиёда, тӯбчии бронетранспортёр, командири системаи ракетии чандкарата, тӯбчии худгард ва дигар ихтисосҳо мегузаранд. Ахрименко гуфт ки сарбозон омодагии баланди ҷангӣ доранд ва омодаанд ба ҳама гуна таҳдидҳо дар Осиёи марказӣ посух диҳанд. ӯ афзуд ки ахиран дар ҳудуди пойгоҳ сохтмони як хобгоҳи нави сарбозон ба анҷом расид. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои корхонаҳои партовкашонии ноҳияҳои пойтахт 460 адад мошинҳои махсуси коммуналӣ аз ҷумла нақлиёти партовкашонӣ харидорӣ намудааст. бинобар иттилои котиботи кумитаи ҳифзи муҳити зист бо харидории беш аз 400 адад техникаҳои махсуси коммуналӣ фаъолияти корхонаҳои партовкашонӣ дар пойтахт тавсеа ёфта, сатҳу сифати хизматрасонӣ беҳ ва ҳолати санитарию экологӣ хубтар мегардад. дар ҳамин ҳол зикр мегардад ки барои вайрон намудани талаботи қонунгузорӣ нисбати 798 нафар шахсони воқеӣ ва мансабдорон санади маъмурӣ тартиб дода шудааст. манбаъ меафзояд дар ҳудуди шаҳри Душанбе 1707 адад нуқтаҳои партовҷамъкунӣ мавҷуд буда, ҳар рӯз ба корхонаи воҳиди давлатии партовгоҳи партовҳои сахти маишии шаҳри Душанбе ба ҳисоби миёна 650-750 тонна партов бароварда мешавад. дасти кам 12 нафар дар қаҳвахонаи Пицца Эмпир дар Бишкек заҳролуд шуданд, хабар медиҳад хадамоти матбуотии вазорати тандурустии Қирғизистон. санаҳои 23-24 октябр ба шӯъбаи бемориҳои сироятии беморхонаи роҳи Оҳан 12 нафар бо заҳролудшавӣ аз ғизо муроҷиат карданд ки 3 нафари онҳо кӯдакон мебошанд. 3 нафар занон дар беморхона табобат мегиранд, баъзии онҳо мӯътадил аст. боқимондаҳо пас аз расонидани ёрии аввалии тиббӣ дар ҳолати қаноатбахш ба муолиҷаи амбулаторӣ фиристода шуданд, омадааст дар хабар. ба гуфти сардори шӯъбаи маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ Муҳаммад Мурзашев, ҷабрдидагон дар 4 филиали қаҳвахонаи Пицца Эмпир ғизои навъи ҷопония яъне ролл истеъмол карданд. мутахассисони маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ таҳқиқоти эпидемиологиро анҷом медиҳанд. хабарнигори Спутник Қирғизистон ба Империя Пицца муроҷиат кард, аммо онҳо аз шарҳи ин қазия худдорӣ карданд.
интихоботи президентии ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор шуда эътироф шуд, зеро то нисфи рӯзи санаи 24 октябр аллакай 33% интихобкунандагон дар ин маърака иштирок карданд. Баҳром Қучқаров, муовини раиси комиссияи марказии интихоботӣ ба хабаргузории Спутник Ӯзбекистон изҳор дошт, ки интихобот аллакай баргузор шуда ҳисобида мешавад. мувофиқи системаи электроне ки иштироки овоздиҳандагонро сабт мекунад, соати 6 миллиону 669 ҳазору 552 интихобкунанда ба участкҳои интихоботӣ омаданд, ки 33.6% рӯйхати умумиро ташкил медиҳанд, гуфт Кучкаров. барои муқоиса дар интихоботи президентии соли 2016 иштирок дар соати 11 ба вақти маҳаллӣ 33.73% интихобкунандагонро ташкил дода буд. тибқи қонунгузории ҷумҳурии Ӯзбекистон бо иштироки 33% райдиҳандагон интихобот баргузор шуда эътироф мешавад. ба хабари комиссияи марказии интихоботӣ дар ҷумҳурии Ӯзбекистон 10760 ҳавзаи интихоботӣ таъсис дода шудааст. илова бар ин дар 49 кишвари хориҷ 55 қитъаи овоздиҳӣ сомон дода шуда буд. фаъолияти ҳамаи ҳавзаҳо ва қитъаҳои овоздиҳӣ соати 20 анҷом ёфт ва субҳи рӯзи дигар натиҷаҳои интихобот эълон хоҳад шуд. бидуни гирифтани ваксина алайҳи коронавирус ва риоя накардани чораҳои зидди эпидемикӣ инсон метавонад ҳар 3 моҳ гирифтори COVID-19 шавад, менависад нашрии The Guardian. нашрие қайд мекунад, ки дар соли 2020 сироятшавии дубора ба коронавирус бениҳоят кам сабт шуда буд. аммо баъдтар олимон муайян карданд, ки масъулият пас аз гузарондани сироят бо мурири замон заиф мешавад. тибқи таҳқиқот одамони то синни 65 сола ки гирифтори COVID-19 буданд, дар давоми 6 моҳ 80% аз сирояти дубора муҳофизат мешаванд, дар ҳоле ки беморони синну соли бузургтар танҳо 47%. коршиносон итминон доранд, ки бемориҳои такрории коронавирус бо пайдоиши штаммҳои нави он алоқаманд аст. онҳо умуман ба вокуниши иммунӣ тобовартаранд ва самаранокии ваксинаҳоро коҳиш медиҳанд. олимон аз 20 000 санҷиши мусбати сироят тақрибан 300 сирояти дубораи COVID-19-ро муайян карданд. дар ҳамин ҳол The Guardian таъкид мекунад, ки фосилаи байни сирояти якум ва минбаъда ҳамагӣ 6 моҳ будааст. қаблан табиб Борис Чурадзе дар мусоҳиба бо радиои Спутник гуфта буд, ки коронавирус тадриҷан ба зуком ва дигар бемориҳои шабеҳ табдил хоҳад ёфт, ки хуруҷи онҳо мунтазам рух медиҳад. ба гуфтаи ӯ, ба ҳисоби миёна шахс метавонад то 3 маротиба мубталои COVID-19 шавад. дар ҳамин ҳол агар инсон бо штамми нав сироят нашуда бошад, гирифторӣ осонтар мегузарад. сомиёни азиз, бо умеди танътиятиву хонаводаи ҳар яке шумо худоҳафизӣ мекунам. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.